салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза беҳтарин мошинҳои қимати арзонан аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. Ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо аз шумо илтимос як дона лайка бижақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Дар шумо чизе мошини маъқул боша ҳатман дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. Ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, мошинай говай гӯспандай чизе фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар рақамҳои ман дар WhatsApp дар рӯи экранай равон кунед. мо баҳри харидоро иншоалло пешкаш мекунем. худо нигаҳбон. ту курси имрӯза дар рӯи экран. илтимос як дона лайка фаромӯш накунед. видеоро то охир тамошо кунед. Toyota Corolla кузов караван соли баромадаш 2006 сола сӯзишворӣ бензини холе кузов хай караван гуфтем бародар. объем мотори 1.8 коробка передачи автомат. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 75000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро хутон бинед мошина чӣ хелай. ҳамаш мега 100%. рангаш сиёҳай бародаро. ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. гурӯзавои Hyundai Porter D соли баромадаш бародаро 2008 солай. қарор дорад дар шаҳри ноҳияи Варзоб. нархша 79000 сомониш мега бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ мега надорад. ҳамаш 100%. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ягон камбудӣ мега надорад. фақат барои боркашиай бор мекаши. ина бародаро салоҳаша хутон бинед. ҳамаш 100%. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед. Toyota Camry соли баромадаш 2010 солаи сӯзишворӣ бензин кузов седан объем мотор 2.5 коробка передачи автомат. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. растамошка кардагиай бародаро. нархша 165000 сомонӣ мега. рангаш сафед. 165000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. мошин айбвагон нав фаровардагия, ягон айб надорад. ҳамаш 100%. марҳамат занг занед. Nissan Serena соли баромадаш 1996 солай бародаро. сӯзишворӣ бензин плюс газай кузов караванай объем мотор 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон ҷош пусидагӣ надорад мега. краска радной ахчай. ҳама 100% мега. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. нархша 25000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. мега аз пеши мошин боше бо савдо мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед. Range Rover соли баромадаш 2013 сол сӯзишворӣ дизелни бародаро. кузоваш вообще аҷоибай. рангаш сиёҳай бародаро. объем мотораш сеай коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш беҳад қимати созай 456000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашуда ин мошинча фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. гурӯзавои Daewoo Lada соли баромадаш 2005 сол сӯзишворӣ бензинай ба фикрам қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархша 50000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро хутон бинед гурӯзавоя. ҳамаш 100% бортавой ҳама ҷош как надай мефрӯшаш. палдар кошаямтарио бародаро мефрӯшаш. нархша 50000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидоре нашод ами гурӯзавой фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Mercedes-Benz L-Class соли баромадаш 2015 солай бародаро. сӯзишворӣ бензинай объем мотор 5 коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 435000 сомонӣ бародаро. 435000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат занг занед. ҳама чира дорад. ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад бародаро. мошинчаи хубай. мегирӣ фақат
такси 3333 кор мекунӣ. Марҳамат занг занед. Honda Starex соли баромадаш 2004 солай. Сӯзишворӣ бензин плюс газай. Кузов караванай. Объем мотор 2.4, коробка передачи механикай. Полни ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи 120 000 сомонӣ мега. Навай ба фикрам ки 120 000 сомонӣ бародаро. Касоне ки харидор бошед нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, такси кор кардагӣ нест мега. Марҳамат занг занед, бештар маълумотро дар аз соҳибаш дастрас кунед. Ҳамаш 100%, газ плюс бензине бародаро. Марҳамат занг занед. Honda Sonata соли баромадаш 2002 солай бародаро. Сӯзишворӣ гази холияй. Кузов седанай. Объем мотор 2, коробка передачи механикай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 25 500 сомонӣ мега. Бо савдо карда мешавад. 25 500 сомонӣ. касони харидорӣ марҳамат занг занед. Мошинчаро аз даст надиҳед бародаро. Мошинча арзонай. 25 500 сомонӣ бо савдо карда мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро нашод документи дига чизош аз соҳиби мошин дастрас кунед. Audi A7 соли баромадаш 2014 солай. Сӯзишворӣ бензини холияй бародаро. кузоваш седанай. Объем мотор 3, коробка передачи автоматай. Мошин дар ҳолати хубай мега. Ягон камбудӣ надорад. хай мошин навай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш арзонак 275 000 сомониш мега. бо савдо мешавад. салонаш кожния бародаро. ҳамаш 100% ина баро хитон бинед. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовой газель соли баромадаш 2016 солай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. гази евро 4 дорад. ҳамаш 100%, илтимос мега беҳуда занг назанед. ҳуҷҷатҳошам 100%. нархша бештар маълумот ина дар рӯи экран бародаро. ҳамаш худаш чотка навистагиай. нархаш 100 000 сомоние. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед занг занед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Москвич 407 соли баромадаш 1960 солай. сӯзишворӣ бензини холияй. кузов седан. рангаш сирхай бародаро. сфедам дорад. объем мотор 1.3, коробка передачи механикай. мошин 100% мега. ягон камбудӣ надорад. нархша 35 000 сомонӣ мега. 35 000 сомонӣ. касоне ки харидори нашод ами москвича фаҳмидан мехоҳед ами мошинча. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо 1532 номрои мошин. марҳамат занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. Toyota RAV4 соли баромадаш 2006 сол бародаро. сӯзишворӣ бензинай. объем мотор 2.5 бародаро бахшиш. объем мотор 2.5, коробка передачи автоматай. мошин пробегаш 80 000 гаштагиай. ҳамаш 100%, ягон камбудӣ мега надорад. аз вагон наофромардагиай. американкаай бародаро. нархиш 120 000 сомоние. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. Daewoo Nexi соли баромадаш 1997 сол. сӯзишворӣ бензин плюс газ. кузов седан бародаро. объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошини фурӯшӣ дар ҳолати хуб қарор дорад мега. расходаш камай. ягон камбудӣ надорад. аккумулятори нав дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 17 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки Nexi хар бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ВАЗ 2114 соли баромадаш 2014 сол бародаро. сӯзишворӣ бензини холияй. кузов хачбегай. объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. срочно мефрӯшмаш мега ё алишан мешавад. 1 сола тонировка дорад. документҳошам ҳастанд. ҳамаш 100%. нархша 55 000 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори аниқ бошед ватсап имо да ҳами рақамҳош ҳастак. марҳамат занг занед. бо савдо кунед. ВАЗ 2107 соли баромадаш 2001 соле. сӯзишворӣ бензин плюс газай.
кузов сиданай объем мотори 1.3 коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷабор расулов. нархша 17 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашод мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат алоқа кунед. рақамҳо дар рӯи экрани шумои бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мошин ҳама 100%. бародаро ҳазор раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон бошад. видеои моро дастгирӣ кунед, я лайки ва подписатара фаромӯш накунед.